мудири матбаъаи ҷамъияти нобиноёни Тоҷикистон аз шаҳрдории Душанбе ва мақомоти тоҷик дархости ихтисоси манзил барои як оилаи нобиноён шудааст. Ин хонавода дар дохили бинои матбаъа зиндагӣ мекунад ва дар фаъолияти матбаъа мушкиле эҷод кардааст. ҷамъияти нобиноён аз тариқи сохторҳои интизомӣ талош дорад ин хонаводаро аз дохили матбаъа берун кунад, аммо ин хонавода онҳоро дар иртибот бо фаъолони мухолифони тоҷик дар Аврупо айбдор мекунад. инҷада ҳамо аризае ки ба хадамоти назорати меҳнат ҳамсаршон барои ҷиҳати барқарор шидан ба кор навиштагианд, уҷада омадагӣ аст ки мо гӯё бо фаъолои шабакаҳои иҷтимоӣ дар хориҷи кишвар, яъне бо он одамое ки мисол баян мо иртибот дорему дигару дигар гапҳо. аммо баръакс Абдураҳмон Ҳалимов, сарвари хонаводаи нобино, раиси ҷамъияти нобиноёни Тоҷикистон ва мудири матбаъаи ин ҷамъиятро бо он гунаҳгор мекунад, ки хонуми нобинои ӯро ғайриқонунӣ аз кор сабукдӯш карда аз ҳаққи гирифтани манзил маҳрум кардаанд. ба қавли ӯ онҳо ҳамчунин мехоҳанд аз ҳаққи зиндагӣ дар дохили матбаъа низ маҳрум созанд, вале Абдураҳмон Ҳалимов айбдор кардани онҳоро дар иртибот бо ҳамкорӣ бо мухолифони хориҷи кишвар рад мекунад. Не, ин гапҳо ҳама ин гапҳо бардуруғ аст. ира мо дар ягон ариза дар ягон чи пешниҳодам накардем, кардагиам нестем. ҳама аризое ки ман навиштагиам ба тамоми мақомотҳо дар дастам ҳаст. дар як қитъаи замини марбут ба ҷамъияти нобиноён ширкати сохтмонии манзили баландошиёна бунёд кардааст. тибқи тавофуқот бояд бар ивази замин ба ҷамъияти нобиноён 11 манзили истиқоматӣ ҷудо карда шавад. имкони гирифтани манзили истиқоматӣ сабаби додгоҳӣ шудани ин баҳс шудааст. соҳибназарон истифода аз тӯҳматҳо дар чунин баҳсҳоро нишонаи тӯҳматбофиҳо дар замони шӯравӣ медонанд. به یاد می‌رساند وقتی که مردم همدیگر رو در هر گونه جنایات متهم می‌کردند، می‌گفتند که آنها تروتسکیست هستند یا کنترریولوسیونر هستند یا از اولاد بوی بچه‌ها هستند، بایا هستند. بحث نابینایان هنوز هم در دادگاه ادامه دارد، ولی معلوم نیست که به سود کدام جانب انجام می‌یابد.